ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор аст мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон. Дар студия бо шумо Самандар Искандарзода ва Ӯшаи Саттор. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо натиҷагирӣ аз сафарҳои корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатнон, таҳлилу баррасии ҷараёни корҳои ободонию бунёдкорӣ, вазъи имрӯзаи рушди иҷтимоию иқтисодии шаҳру ноҳияҳо ва ошкор намудани як қатор камбудиҳои ҷиддӣ дар фаъолияти роҳбарони баъзе ноҳияҳои вилоят тағйироти кадрӣ ба амал бароварданд. бо фармонҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раисони шаҳри Норак, ноҳияҳои Кушониён, Вахш, Ёвон, Ҷайҳун, Панҷ, шаҳри Тус, Носири Хусрав, Восе, Темурмалики вилояти Хатнон ва ноҳияи Сангбор аз вазифаҳояшон озод гардида, ба ҷои онҳо роҳбарони кордону масъулиятшинос ва дорои нишондиҳандаҳои хуби меҳнатӣ таъин гардиданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кадрҳоеро ки ба вазифаҳои масъули давлатӣ таъин гардиданд, ба хизмати софдилонаву поквиҷдона, вусъати корҳои ободонию созандагӣ дар ҳамкорӣ бо соҳибкорони ватандӯст, дигар шахсони саховатпеша ва аҳолӣ бунёд ва аз навсозии иншооти таъиноти гуногун ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар доираи қонун иҷро намудани вазифаҳои хизматӣ даъват намуданд. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси шаҳри Нораки вилояти Хатлон озод намудани Ҳурматзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Ҳурматзода Фатҳулло Зариф бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи раиси шаҳри Нораки вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 22 июли соли 2019. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Кушониёни вилояти Хатнон озод намудани Ҷаббори Ғафор. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Ҷаббори Ғафор бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи раиси ноҳияи Кушониёни вилояти Хатнон озод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 22 июли соли 2019. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Вахши вилояти Хатлон озод намудани Шарбатулло. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Шарбатулло Азизулло бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи раиси ноҳияи Вахши вилояти Хатлон озод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 22 июли соли 2019. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Ёвони вилояти Хатнон озод намудани Амирбеки Темур. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Амирбеки Темур бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи раиси ноҳияи Ёвони вилояти Хатнон озод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 22 июли соли 2019. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Ҷайҳуни вилояти Хатлон озод намудани Аминзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Аминзода Фотеҳи Файзулло бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи раиси ноҳияи Ҷайҳуни вилояти Хатлон озод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 22 июли соли 2019. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи панҷи вилояти Хатнон озод намудани Сайфуддинзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Сайфуддинзода Маҳмад Юнус Кабуд бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи раиси ноҳияи панҷи вилояти Хатлон озод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 22 июли соли 2019. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи шаҳри Тузи вилояти Хатлон озод намудани Ой Маҳмадзода.
мутобиқи моддаи 69 Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Ои Маҳмадзода Рамазон Алихон бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи раиси ноҳияи шаҳри Тузи вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 22 июли соли 2019. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Носири Хусрави вилояти Хатлон озод намудани Садриддинзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Садриддинзода Нуриддин Талбак бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи раиси ноҳияи Носири Хусрави вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 22 июли соли 2019. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи восеи вилояти Хатлон озод намудани Ғафурзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Ғафурзода Мусо Зариф бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи раиси ноҳияи восеи вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 22 июли соли 2019. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон озод намудани Аслзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Аслзода Эмомиддин Муҳриддин бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи раиси ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 22 июли соли 2019. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Сангвор озод намудани Шоҳиён. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Шоҳиён Зарифхуҷа Фақир бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи раиси ноҳияи Сангвор озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 22 июли соли 2019. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 22 июли соли 2019 дар бораи аз вазифаи сардори хадамоти зидди инҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Вализода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Вализода Икромиддин Сироҷиддин бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи сардори хадамоти зидди инҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Нораки вилояти Хатлон таъин намудани Қурбонзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Қурбонзода Ҳилолбӣ Ҷумахон иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Нораки вилояти Хатлон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 22 июли соли 2019. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи кушонёни вилояти Хатлон таъин намудани Вализода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Вализода Икромиддин Сироҷиддин иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи кушонёни вилояти Хатлон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 22 июли соли 2019. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Вахши вилояти Хатлон таъин намудани Юсупов. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Юсупов Қурбоналӣ Қувватович иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Вахши вилояти Хатлон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 22 июли соли 2019. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи ёвони вилояти Хатлон таъин намудани Саидзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Саидзода Ҷамшед Ҳамро иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи ёвони вилояти Хатлон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 22 июли соли 2019. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Ҷайҳуни вилояти Хатлон таъин намудани Одиназода.
мутобиқи моддаи 69 Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Одиназода Абдулҳафиз Абдусаттор иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Ҷайҳуни вилояти Хатлон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 22 июли соли 2019. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи 5 вилояти Хатлон таъин намудани шоҳиён. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. шоҳиён Зарифхуҷа Фақир иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи 5 вилояти Хатлон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 22 июли соли 2019. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи шаҳри Тузи вилояти Хатлон таъин намудани Ҷаббори Ғаффор. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Ҷаббори Ғаффор иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи шаҳри Тузи вилояти Хатлон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 22 июли соли 2019. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Носири Хусрави вилояти Хатлон таъин намудани Нишонзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Нишонзода Даврон Назаралӣ иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Носири Хусрави вилояти Хатлон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 22 июли соли 2019. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи восеи вилояти Хатлон таъин намудани Шарбатулло. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Шарбатулло Азизулло иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи восеи вилояти Хатлон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 22 июли соли 2019. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон таъин намудани Аминзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Аминзода Фотеҳи Файзулло иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 22 июли соли 2019. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Сангвор таъин намудани Давлатзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Давлатзода Маҳмадшоҳ Ғайрат иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Сангвор таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 22 июли соли 2019. идомаи ахбор. вусъати корҳои ободонӣ ба хотири таҷдиди сазовори 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба соҳаи маориф таваҷҷӯҳи аввалин дараҷа зоҳир намуда, талош бар он дорад ки дар муассисаҳои таҳсилоти асосӣ ва миёнаи умумӣ шароити мусоид фароҳам оварда, дар ин замина сатҳу сифати таълимро баланд бардорад. танҳо дар 4 ноҳияи шаҳри Душанбе то ҷашни истиқлолияти давлатӣ 21 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ сохта ба истифода дода мешавад. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши Нуралии Сафомиддин ва Баҳодури Қурбон. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар даврони соҳибистиқлолӣ бунёду навсозии муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии дорои шароити муосири тадрис ва муҷаҳҳаз намудани онҳо бо таҷҳизоту лавозимоти замонавӣ аз ҷумла технологияҳои иттилоотиро вусъат бахшида истодааст. аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино ҷиҳати вусъат бахшидани корҳои ободониву бунёдкорӣ бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷалби соҳибкорону шахсони саховатпеша ва бо маблағҳои буҷети ҷумҳуриявӣ, шаҳрӣ, ноҳиявӣ, сохтмони як қатор иншооти маишиву хизматрасонӣ ва муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. дар ҳудуди ноҳияи Сино сохтмони 4 муассисаву гимназия аст ва дар дутои он корҳои сохтмонӣ бо маром идома дошта, дар боқимонда корҳои навсозӣ ҷараён дорад. раванди корҳои сохтмонӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 50 воқеъ дар маҳаллаи Юсуф Вафо 69 ноҳияи Сино аз тарафи фармоишгар раёсати сохтмонии асосии шаҳри Душанбе пудратчиён ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Далер 2000 ҷараён дорад. сохтмони муассисаи рақами 50 барои 1280 нафар хонанда дар ду баст пешбинӣ гардидааст. муассиса аз 3 бинои асосии 4 ошхона ва таххона иборат мебошад. бинои мактаб
мактаб дорои толори варзишӣ, маҷлисгоҳ бо 108 ҷойи нишаст, китобхона, ошхона, бунгоҳи тиббӣ ва майдончаи варзишӣ муҷаҳҳаз бо тамоми таҷҳизоти муосир ва дигар нуқтаҳои хизматрасонӣ мебошад. Корҳои сохтмонӣ дар иншоот 9 марти соли 2018 оғоз гардида, мувофиқи нақша моҳи августи соли 2019 ба анҷом мерасад. масъулон нақша доранд ки дар муҳлати муайян гарда муассисаи таълимиро бо сифати баланд ба истифода диҳанд. Корҳои сохтмонӣ дар муассиса бо тарҳи наву замонавӣ ва бо сифати баланд рафта истодааст. дар ноҳия 4 муассиса, яъне як муассисаи бинои иловагӣ барои 640 ҷойи нишаст ва як муассисаи таълимӣ ба 744 ҷойи нишаст дар як бас дар заминаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 96 оғози соли таҳсили 2018-19 пурра ба истифода дода мешавад. Инчунин дар сохтмони асосии бинои сохтмони асосии муассисаи таълимии рақами 93 ва 94 пурра аз таъмири капиталӣ бароварда шуд. ин ҳам то охири соли таҳсили 2019 пурра ба истифода дода мешавад. сохтмони бинои иловагӣ дар назди муассисаи таҳсилоти рақами 50 оғоз шуда то оғози соли таҳсили 2018-19 корҳои сохтмонӣ ба анҷом мерасад. сохтмони бинои дуюми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 96 дар кӯчаи Зарафшон 1 аз тарафи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Каримке бо тамоми таҷҳизоти муосири таълимӣ барои 744 нафар хонанда дар як бас то ҷашни истиқлолияти давлатӣ сохта ба истифода дода мешавад. муассиса аз 3 бинои сеошона бо таххона иборат буда, синфхонаҳои мутобиқ ба талаботи замони муосир ва таҷҳизоти муосири замонавӣ, инчунин дар дохили бинои муассиса ошхона, китобхона, толори варзишӣ, маҷлисгоҳ барои 144 ҷойи нишаст барои гузарондани чорабиниҳои фарҳангӣ сохта шудааст ва имрӯз корҳо бо тарҳи наву замонавӣ идома дорад. бо ташаббус ва ғамхориҳои бепоёни пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон сохтмони муассисаи замонавӣ дар заминаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 96 идома дорад. муассиса барои 744 ҷойи нишаст сохта шуда истодааст. то соли нави таҳсил 2019-2020 ба истифода дода мешавад. дастгириҳое ки аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои мо маорифчиён шуда истодааст, ҷавобан ба ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бояд кӯшиши зиёд ба харҷ диҳем. сифати таҳсилоти хонандагонро, сатҳи дониши хонандагонро бояд баланд бардорем. ҳамчунин муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 93 аз навсозӣ ва таъмири асосӣ карда шуда, корҳо дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. муассиса аз 3 ошхона иборат буда дорои 6 синфхона, майдончаи варзишӣ, толори варзишӣ, ошхона бо 276 ҷой, китобхона, маҷлисгоҳ бо 254 ҷойи нишаст барои чорабиниҳои мактабӣ аз таъмир бароварда шудааст. мактаб барои 3920 хонанда дар 2 бас муайян гардида, бо системаи ягонаи гармидиҳӣ ва камераҳои назоратӣ муҷаҳҳаз гардонда шудааст. муассисаи рақами 93 аз ҳисоби раёсати сохтмони асосии шаҳри Душанбе бо тамоми таҷҳизоти замони муосир то арафаи соли хониши 2019 муҷаҳҳаз карда шуда пешкаши хонандагон гардонида мешавад. корҳои аз навсозӣ ва таъмири асосии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 94 дар кӯчаи Алишери Навоҳии ноҳияи Сино бошад бо маром идома дошта, сохтмончиён мувофиқи нақша то давраи соли хониш сохта мавриди истифода қарор медиҳанд. ин муассисаи таълимӣ барои 980 нафар хонанда пешбинӣ гардида, аллакай 95% корҳо дар ҳоли анҷомёбӣ қарор дорад. корҳои таъмирӣ моҳи апрели соли 2018 оғоз гардида, нақшааст ки то давраи соли хониш ба истифода дода шавад. муассиса дорои тамоми шароити илмомӯзӣ буда, дар он масъолаи сохтмонӣ дорои сифати баланд истифода бурда шудааст. сохтмончиён нақша доранд ки корҳои сохтмониро дар муассисаҳои номбаршуда дар муҳлати муайян гарда ва бо сифати баланд ба истифода диҳанд. Нуралӣ Сафомиддин, Баҳодири Қурбон, барои барномаи ахбор. бо назардошти зиёд гардидани маҳаллаҳои аҳолинишин дар шаҳри Хуҷанд, кори идораи нигоҳдории роҳҳо дучанд гардидааст. агарчи корҳои таъмирӣ дар шаҳр аз тарафи масъулон ҳамарӯза ба роҳ монда мешавад, вале боз ҳастанд роҳҳое ки ниёз ба таъмир доранд. роҳҳои вайрону таъмирталаб дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров низ дида мешавад. гузориши Фарҳоди Раҳмат. дар мувозинати корхонаи давлатии истифодабарии роҳҳои шаҳри Хуҷанд 165 километр роҳи автомобилгард, 381 000 метри мураббаъ пиёдагард ва 175 863 метри мураббаъ кӯпрукҳо қарор дошта, барои нигоҳдорӣ ва таъмири ҷории ҳамаи ин дар 6 моҳаи соли ҷорӣ 2 349 949 сомонӣ ҷудо гардидааст.
бо дар назардошти васеъ шудани ҳудуд ва ташкил гардидани маҳаллаҳои нав дар шаҳр ҳаҷми кори соҳа низ нисбат ба солҳои пеш афзоиш ёфтааст. дар 6 моҳи соли ҷорӣ аз тарафи корхонаи давлатии истифодабарии роҳҳои шаҳри Хуҷанд зиёда масоҳати 17525 метри мураббаъ роҳ мунфарш карда шудааст ки ҳаҷми асфалти истифодашуда 2040 тоннаро ташкил медиҳад. дар асоси он нақшае ки дар соли 2019 тасдиқ карда шудааст 35.8 километр роҳҳо бояд мунфарш карда шаванд. то имрӯза мо 16 километру 840 метр роҳҳои автомобилгард, кӯчаҳои марказии шаҳр, кӯчаҳои кумити маҳаллаҳо аз таъмири як мунфаршкунӣ бароварда шуд. агарчи раванди корҳои таъмирӣ ва асфалтпӯш шудани роҳ дар аксар кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Хуҷанд мушоҳида мешавад, вале боз ҳастанд роҳҳое ки солҳост асфалтпӯш нашуданд ва ниёз ба таъмири пурра доранд. ба ин мисол оварда метавонем роҳи маҳаллаҳои 8-ум, 12-ум ва кӯчаи Бахтиёр Ёқубовро. сокинони маҳаллаи 8-ум иброз медоранд ки солҳост аз сабаби зиёд будани чуқуракҳои роҳ дар вақти ҳаракат ба мушкил мувоҷеҳ мешаванд. тибқи иттилои масъулони соҳа таъмири роҳи мазкур дар соли 2020 ба нақша гирифта шудааст. соли гузашта ки кӯчаҳои микроноҳияи 12-8 ки якташ 1 километр, дуюмаш 850 метр дарозӣ дорад, мунфаршкунӣ дар онҷо боздошта шуд ки аз сабаби ба анҷом нарасидани корҳои сохтмонӣ, яъне ба микроноҳияҳои 14-ум ҳамун боло ва қитъаи назди ҳавлоги гифтагӣ барои об бароварданд. ҳозир унҷо обҳо бароварда шуд. дар асоси нақша мо бояд аз ҳамин рӯзи душанбе оянда яке аз кӯчаҳои қадимтарин, марказӣ, калонтарини шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Фирдавсӣ аз таъмири кул бароварда мешавад. баъди он кӯчаи 12-ум, 8-ум марҳила ба марҳила дар нақшаи соли 2019 то ҷашнгирии истиқлолият пурра аз мунфаршкунӣ капиталӣ бароварда мешуд. аммо доир ба он ки роҳи кӯчаи Бахтиёр Ёқубов қай таъмир мегардад маълумот нест. чунин роҳҳои вайрони таъмирталаб дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров низ мушоҳида гардид. роҳи кӯчаи ба номи Абдувалӣ Бобоҷонови деҳаи Гумбаз ки дар шафати шаҳри Хуҷанд маркази маъмурии вилояти Сод аст, солҳост рӯи таъмирро надидааст. масофаи ин роҳ ҳамагӣ 2 километр мебошад ва аз он нақлиёти мусофирбар тавассути деҳаи Чорсу мусофиронро ба шаҳри Хуҷанд интиқол медиҳад. сокинон борҳо барои таъмир намудани роҳ муроҷиат намуданд ва чандин маротиба масъулон сметаи хароҷотро низ баровардаанд. тибқи иттилоъ барои таъмири масофаи 1,2 километри роҳ 800 000 сомонӣ лозим меояд. аз ҷониби сохторҳои вобаста дархост шудааст ки ҳадди ақал 30 ё 40% маблағи муайян гардида аз ҳисоби аҳолӣ ҷамъоварӣ карда шавад. аммо сокинон ин дархостро қабул накарда иброз доштанд роҳҳои дохили маҳалларо таъмир мекунанд ва бигзор роҳи асосӣ аз ҳисоби раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳия таъмир карда шавад. дар аксар шаҳру ноҳияҳо роҳҳои маҳаллӣ бо ҷалби сокинон хоса соҳибкорон таъмир карда шудааст. дар сурати имкон набудан масъулони соҳаро мебояд бо роҳи фаҳмондадиҳӣ ва дар якҷоягӣ бо халқ ин мушкилотро аз байн баранд, на балки бо пешниҳоди ақида ё худ принсип қарор бошанд. мавзӯи дигар соҳаи кишоварзӣ аз бахшҳои асосии фаровонии бозори истеъмолӣ ва умили беҳтар гардидани сатҳи зиндагии сокинон мебошад. кишоварзони ноҳияи Данғараи вилояти Хатнун дар самти истифодаи самараноки замин таҷрибаи бой доранд ва дар баробари таъмини сокинони мамлакат бо маҳсулоти тару тоза дастранҷи худро ба хориҷ низ содирот мекунанд. дар чанд соли охир бо обёрӣ кардани заминҳои кишт истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар хоҷагиҳои деҳқонӣ зиёд гардид. гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор ва Баҳодури Қурбон. кишоварзони ноҳияи Данғара дар баробари кишту парвариши ғалладонагиҳо, пахта ва боғдорӣ дар самти сабзавоткорӣ низ таҷрибаи ғанӣ доранд. соли дуюм аст ки кишоварзони хоҷагии деҳқонии Осафҷони деҳаи Пушинги ноҳияи Данғара бо ворид кардани тухмиҳои серҳосил ва дар амал татбиқ намудани усулҳои пешрафтаи соҳа аз майдони картошка ҳосили дилхоҳ ҷамъоварӣ намуда дар таъмини амнияти озуқаворӣ саҳми назарраси худро мегузоранд. айни ҳол дар хоҷагии мазкур бо ёрии техникаҳои замонавӣ ҷамъоварии картошка бо мароми
идома дорад ва деҳқонон кӯшиш мекунанд барои таъмини фаровонии бозорҳои мамлакат дастранҷи худро пешниҳод намоянд. Соли равон дар хоҷагии нафтаасис ҳосилнокии картошка аз ҳар гектар наздики 200 центнерро ташкил медиҳад. Сабаби ба чунин дастовардҳои назаррас ноил гардидани хоҷагидорон ин пеш аз ҳама мусоид омадани обу ҳаво, саривақт ба оби полезӣ таъмин кардани картошка ва интихоби тухмии беҳтарину серҳосил арзёбӣ мешавад. Айни замон азму талоши хоҷагидорон ба он равона гардидааст ки ҳосили картошка саривақт ва беталаф ҷамъоварӣ карда шавад ва бо мақсади самараноку оқилона истифода бурдани замин, яъне аз як замин гирифтани 2 ва зиёда аз ин ҳосил кишти такрории дигар намуди зироати кишоварзӣ вусъат ёбад. Мувофиқи маълумоти аъзои хоҷагии деҳқонии Осафҷон солҳои пеш дар ин заминҳо фақат кишти ғалладонагиҳо гузаронида мешуду халос. Акнун бо муҳайё гардидани шароити мусоид аз ҷумла таъмин бо оби полезӣ ва аз худ кардани таҷрибаи пешқадам ки ҳар ду омили асосии серҳосилӣ ба ҳисоб меравад, кишту парвариши дигар намуди зироат ба монанди картошка хуб ба роҳ монда шудааст. Ёдовар мешавем ки соли равон бо иқдоми дастаҷамъонаи сокинону соҳибкорон дар деҳаи мазкур як ҳавзи калони захираи об ки дар маҷмӯъ 6 гектарро ташкил медиҳад мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. Бояд гуфт ки аз ин пас бо воситаи ҳавзи мазкур то 400 гектар замини деҳаи Пушинг шодоб карда мешавад. خوجگی دهخانی اوصافجان در اختیار خود 20 گکتار زمین داشت. از این در 12 گکتار زمین کشتی گندم و در 5 گکتار کشتی جو کاشته بودیم. در 3 گکتار زمین کارتوشکا کیش کردیم. خیلی که خود میبینید کارتوشکا در زمین فراوان است، حاصلناکی خوب است. کارتوشکای نوعی پیکاسو سالهای پیشتر با نرسیدن آب در این زمین ها فقط غلطونگی کش کرده میشد. اون هم با نرسیدن آب حاصلناکی کمتر بود. با بنیاد گردیدن آب انبار به این زمین ها آب اومد، حاصلناکی بلند شد. бо мақсади иҷро намудани дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти захираи хӯроки чорво дар хоҷагии деҳқонии Осафҷон тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. Аз ҷумла аъзои хоҷагӣ баргу пояи картошкаро ки барои захира кардани хӯроки чорво мувофиқ аст тойбандӣ мекунанд. Дар ин хоҷагӣ бо риоя кардани тадбирҳои муҳими агротехникӣ ҳам ҳосили баланди картошка ба даст омад ва ҳам хӯроки дурушти чорво захира карда шуд. بعد جمع‌آوری کردن حاصل کارتوشکا نیت داریم که در این خوجگی کشتی تکراری دیگر نمود زراعت‌ها رو برآوریم. پیوسته پرزیدنت کشور تاکید میکند که زمین ثمرانک استفاده برده شود. ما هم تصمیم گرفتیم که زمین رو ثمرانک استفاده بریم و در تامین امنیت عضوقواری سهمگذار باشیم. айни ҳол дар хоҷагии деҳқонии Осафҷон 30 нафар сокини маҳаллӣ бо кори мавсимӣ таъмин мебошанд. Ба кормандон шароити хуби корӣ муҳайё карда шуда музди меҳнаташон саривақт пардохт карда мешавад. Ҳадафи роҳбарияти хоҷагӣ пеш аз ҳама беҳтар кардани сатҳи зиндагии аъзои хоҷагӣ, таъмини эҳтиёҷоти оилаи онҳо ва пешкаш кардани маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ ба бозорҳои шаҳру ноҳияҳои мамлакат мебошад. Аз ҳамовозии васеъ пайдо намудани таъкидҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба истифодаи пурсамари замин ва афзоиш додани истеҳсоли маҳсулоти худӣ бо итминони комил метавон гуфт ки кишоварзони хоҷагии деҳқонии Осафҷони деҳаи Пушинги ноҳияи Данғара баҳри татбиқи яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати мамлакат таъмини амнияти озуқаворӣ камар мустаҳкам бастаанд. Абдуваҳоби Абдусаттор, Баҳодири Қурбон, Баҳриддини Зоир, ноҳияи Данғара, ахбор. дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ барои баланд бардоштани нишондоди истеҳсоли пахта ва таъмини рушди соҳаи кишоварзӣ бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва раёсати кишоварзии ноҳия 30 рӯзи меҳнати зарбдор эълон гардидааст. идомаи мавзӯъ дар гузориши Сайҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ майдони умумии кишти пахта 5606 гектарро ташкил медиҳад. барои таъмини сабзиш ва ҳосилбандии майдонҳои кишти пахта то имрӯз кишоварзони ноҳия
با رعایت تدبیرهای آگروتکنیکی هر یک کارکرد و غذایی نیولای پخته رو سریع انجام داده امسال نیت دارند که حاصل دلخواه به دست آورند. با نظرداشت نسبتا گرم شدن حرارت هوا که این وضع به حالت حاصل بندی و نشونمای پخته‌زار نیز یک اندازه تاثیر خواهد رساند. با ابتکار مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت ختلان با مقصد تبادل تجربه و سنجش بین یکدیگری متخصصان شهر و ناحیه‌های ولایت، مسئولین شعبه کشاورزی و متخصصان ناحیه خراسان در هر یک جماعت دهات ناحیه میر سعید علی حمدانی با رفت پرورش پخته و ثمراناک استفاده بردن هر یک قطعه زمینی کرم آبی شناس شده و کشاورزان دهات در اساس تجربه علمی اساسناک توصیه داده ابراز داشتند که تا سنه 20 آگوست باید آب فلزی و دیگر تدبیرهای آگروتکنیکی پخته موافق به طلبات عملی کرده شود. در ناحیه حمدانی امسال اهل زحمت اساساً نوعهای پخته ختلون و فلش را کش نمودند. از حساب تخمی خوشصفت در آن قطعه‌هایی که تا سنه 20 مارس کشت پخته گذرانیده شده است امروز نشونما و حالت حاصل بندی پخته خیلی خوب ارزیابی کرده شد. متخصصان ساعت در جماعت دهات مینت آباد با کشت تکراری شالی، در جماعت دهات دشتگولا با کشت تکراری جواری مکه دان، در جماعت‌های دهات پنجود و قهرمان ناحیه با کشت تکراری پخته پولزی، سبزوار غلالوبیاگی و در خوجگی خاکسار جماعت دهات چوبک با حاصل پیاز کشت بهاری که روزهای نزدیک جمع‌آوری آن شروع می‌گردد شناس شده. تجربه از هر قطعه زمین کرم آبی گرفتن 2-3 حاصل را در افزایش حجم استحصال مجموعه محصولات کشاورزی و پیشرفت وضع اقتصادی مفید معنی داد نمودند. گروه متخصصان و مسئولین ناحیه خراسان ولایت ختلان در ناحیه میر سعید علی حمدانی دیگر بخش ساحل خوجگی خلق را نیز مورد سنجش و آموزش قرار داده در فرجام پس از نتیجه گیری پیشرفت وضع اقتصادی و اجتماعی ناحیه در دوام 6 ماه سال روان برای وسعت تدبیرهای آبادانی و سازندگی و اجرای دورنمای استحصال پخته که آن یک منبع اساسی استحصال اشیاء خام و پیشرفت وضع اقتصادی است در ناحیه میر سعید علی حمدانی 30 روزی مهنت ضربدار اعلام کرده شد که در این دوره باید در ساحه پخته‌کاری اهل زحمت ناحیه پرثمر مهنت کرده و دستاورد بیشتر نایل گردند. در دوره اجرای دستور و سپارش‌های رهبریت عالی دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان اوید به دستگیری جوانان با استعداد در ناحیه تاجیک‌آباد توی خانه‌دارشوی سلیمان احتم برگزار گردید. یادآور می‌شویم که دستور مذکور در دایره سفر کاری اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون به ناحیه تاجیک‌آباد داده شده بود. گزارش ایدگل محمود از ناحیه تاجیک‌آباد. در ناحیه تاجیک‌آباد تحت سرپرستی اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون توی خانه‌دارشوی 2 جوان برگزار گردید. سفر اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون به ناحیه تاجیک‌آباد که روز 25 ایون سال جاری عملی گردید در صحیفه تاریخ این گوشه دوردست کشوری عزیزمان جاویدان میماند. من سلیمان احتم ختم کرده فاکولته فیلولوژی دانشگاه ملی تاجیکستان می خواهم چند سخن چون عرض ارادت و صداقت نسبت به تلاش و زحمت‌های شما در راه سازندگی و بنیادکاری که حاصل تجربه‌های شخصی من است بیان کنم. با دستور پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون مسئولین بانک ملی تاجیکستان و ریاست بانک دولتی امانتگذاری تاجیکستان امانت بانک وظیفه‌دار شدند تا برای زیست این 2 جوان خوشبخت تمام شرایط‌ها را مهیا نموده توی خانه‌دارشوی آنها در سطح بلند گذرانیده شود. برگزاری توی این 2 نفر جوان تاجیک‌آبادی تحت سرپرستی اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون همچون رمز صداقت و محبت پدرانه برای مردم این دیار و خصوص جوانان سعادتمند باعث شرف و افتخار می باشد که این چاره‌بینی با شکوه و شهامت زیاد و خیلی هم خاطرمون برگزار گردید. در ملاقاتی که با نمایندگان قشرهای مختلف جامعه برگزار گردید پرزیدنت محترم که به معنای تامش پرزیدنت مردمی است صحبت آشکارا و صمیمی با اهالی دایر کرد و در همین ملاقات 2 نفر جوان سعادتمند ناحیه تاجیک‌آباد در حضور جناب عالی برای عهد عائله‌داری بستن موافقه حاصل کردند و پرزیدنت محترم خودش سروری
توی این دو نفر رو به ذمه گرفت. همه خراجات‌های توی از طرف پرزیدنت محترم جدا کرده شدند و چنانه که امروز می‌بینیم تنتنه‌ای که امروز در مرکز ناحیه برگزار می‌گردد توی خانه‌دارشوی همین دو جوان خوشبخت است. توی خانه‌دارشوی این دو جوان خوشبخت دهاتی بزم خوشی و خرسندی، پاکی و نیکی، پایداری عائله زاده دوران صاحب استقلالی مردم سرزمین تنج و آسایشته رو میماند که از برکت وحدت و یگانگی و سیاست خردمندانه پیشوای معظم ملتمان باز هم پایدار و مستحکم میگردد. برنامه حافظان و نوازندگان دسته های هنری کمیته تلویزیون و رادیوی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان به توی نوخانه‌داران شکوه و شهامت تازه بخشید. ایدیگول محمود دادرجان میرزازاده برای برنامه اخبار از ناحیه تاجیک‌آباد. ادامه اخبار. در حدود ولایت مختار کوهستان بدخشان زیاده از 70 منبع آب شفاپخش و گرم موجود بوده. معروفترینشان چشمه‌های اوج، گرم چشمه و بیبی فاطمه زهرا میباشند. سال روان با راحت مؤسسه‌های طبی در مؤسسه دولتی استراحتگاه طبابتی سابقه‌داران جنگ و مهنت بیبی فاطمه زهرا 350 نفر به طبابت و استراحت فرا گرفته شدند. موضوع همکارانمان ادامه می‌دهند. مدیریت مؤسسه دولتی استراحتگاه طبابتی سابقه‌داران جنگ و مهنت بیبی فاطمه زهرا سال روان به مقصد زیادتر نمودن جایهای خواب یک بنای دیگری خوشساخت را به استفاده داد. بناهای دیگری موجود بوده باشند از تعمیر برآورده شده برای استراحت کنندگان شرایط‌های کافی معیشی مهیا کرده شدند. عرض می‌دارد مدیر خارجی استراحتگاه بیبی فاطمه زهرا منور علمخانov. این سال ما تعمیر یک کردیم برای 12 نفر جو کردیم، شرایط‌های مهیا کردیم، همه از نو. با قریب 4000 نیولی سایفکن زدیم. سال به سال ما آبادی دوام دارد. در نقشه هستند که با این سال باید یک گرمخانه سازیم. در یک بس در استراحتگاه طبابتی بیبی فاطمه زهرا 50 نفر به طبابت و استراحت فرا گرفته شده. در مجموع تا به 1 ایولی سال جاری 350 نفر از خدمت استراحتگاه برخوردار گشتند. از روی گفت دکتر استراحتگاه طبابتی بیبی فاطمه زهرا زرمست رمضانف آب شفابخش چشمه به نو دردهای اساسی دوا بوده طلبگارانی زیاد دارد. شفا بودن چشمه بیبی فاطمه زهرا اساسی برای 9 نمود گروه کسلی‌ها شفا بخش است. از آن جمله شما خردگی، خب لط خردگی، استخوان درد، خب رگ کشیدگی. اعلام گردیدنی سال 2019-2021 سال رشد دهات سیاحی و هنرهای مردمی از طرف اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برای کارمندان استراحتگاه طبابتی بیبی فاطمه زهرا امکانات بیشتر فراهم آورد. شرایط مهنتیشان بهتر گردید. تعداد مزاجان به مراتب افزوده، همه روزه تا 100 نفر از آب شفابخش چشمه استفاده میبرند. در برابر سابقه‌داران جنگ و مهنت خواهشمندان زیاد به چشمه بیبی فاطمه زهرا میبیایند. موجودیت مهمانخانه‌های خصوصی که تعدادشان الکی به 6 عدد رسیده است امکانیت میدهد که به قشر دیگر جامعه نیز خدمت رسانی پولکی رسانیده شود. عین حال دو حوزه هوابازی در اختیار استراحت کنندگان بوده. ماموریت استراحتگاه طبابتی بیبی فاطمه زهرا نیت دارد باز دو حوزه دیگر آب گرم را ساخته در خدمت مزاجان قرار دهد. برای معرفی هرچی بیشتری رسم و آیین‌های ملی در شهر مسکو فدراسیای روسیه صاحبکاران تاجیک با بنیاد مرکزهای خدمترسانی سهم فعال می‌گذارند. در شهر مسکو یک چایخانه ملی به فعالیت آغاز نمود که به مکان دوست داشته نمایندگان خلق و ملت‌ها تبدیل یافته است. گزارش محمد علی سفر و خورشیدی سید احمد. بنیاد و با فعالیت آغاز کردن چایخانه ملی زرافشان در شهر مسکو فدراسیای روسیه از جانب یک نفر هموطنمان محمود حسینوف برای معرفی طعام‌های ملی و مهمان‌نوازی تاجیکانه امکانیت فراخی را فراهم آورد. چایخانه با طرح و سیمای کاملا ملی در مرکز شهر مسکو با مکان دوست داشته هموطنانمان و نمایندگان خلق و ملت‌های دیگر تبدیل یافته است. یک چایخانه ملی تاجیکی در شهر مسکو با تشبث صاحبکاری جوان و موفق محمود جان حسینوف کشاده شد. تمام طعام‌های ملی تاجیکی پیشکشی مردم گشته ایستادند. امروزها نمایندگان چندین دولت و ملت‌ها در این آشخانه با
رسم و آیین، نقش و نگار، طعم‌های ملی آشنایی پیدا کرده ایستادند و اکثریت آنها هوسی به تاجیکستان رفتن دارند. این همه کوشش و حرکت‌ها برای جلب کردن سیاحان به تاجیکستان میباشد. таомҳои лазизу хуштами миллӣ аз қабили оши палаву қурутоб, лағмон ва дигар номгӯи хӯришҳои миллии чойхонаи Зарафшон аллакай муштариёни зиёд пайдо кардааст. аз хотири мизоҷон ки хӯрокҳои миллии тоҷикиро мақбул карданду зиёд шуданд, мо боз дар ошёнаи аввали ҳамин тарабхона, дар саҳни тарабхона боз як иқдом гирифтем, боз 5 кати дигар барои мизоҷон, барои хотири болида хотири мизоҷон кушода кардем. дар шаҳри Москва ин нахустин чойхонаест ки дар он номгӯи васеъи таомҳои миллӣ ва нону кулчаҳои танӯрӣ аз сӯи ҳамватанони мо пешниҳоди халқу миллатҳои дигар гардонида мешавад. эҳсоси гарми ватандӯстӣ, худшиносии миллӣ, муҳимтар аз ҳама арҷгузорӣ ба гузаштаи пурифтихори ниёгон ҳамватанони моро водор мекунад ки бо бунёди чунин марказҳои хизматрасонӣ муаррифгари таъриху фарҳанги пурғановати хеш дар Федератсияи Россия бошанд. расму мусаввараҳои инъикоскунандаи манзараҳои дилфиреби ватани биҳиштосоямон ва пешниҳоди анъанаву суннатҳои миллӣ дар чойхонаи Зарафшон ба таври густурда ба роҳ монда шудааст. ба баркардани либосҳои миллӣ аз ҷониби пешхизматҳои чойхонаи мазкур низ таваҷҷӯҳи намояндагони дигар халқу миллатҳоро ҷалб менамояд ки ин ҳам як василаи тарғиби анъанаву суннатҳои хоси миллати кӯҳантамаддунамон ба ҳисоб меравад. ба кор ҷалб кардани беҳтарин ошпазҳои тоҷик дар чойхонаи миллии Зарафшон дар кӯтоҳтарин замон ин ҷузъи фарҳанги болои миллати сарбаланду шӯҳратдори тоҷикро беш аз пеш ба ҷаҳониён муаррифӣ хоҳад кард. ҳамон тавре ба назар мерасад, ҳамватанони мо бо вуҷуди кору иқомат дар кулли кишварҳои ҷаҳон ба таъриху фарҳанги пурғановати хеш арҷ мегузоранд ки далели ин бунёди даҳҳо марказҳои хизматрасонӣ ба мисли чойхонаи Зарафшон мебошад. Маҳмудали Сафар, Хуршед Саид Аҳмад аз шаҳри Москваи Федератсияи Россия махсус барои барномаи ахбор. мавзӯи дигар, гармӣ аз 40 дараҷа болои рӯзҳои охир дар ноҳияҳои кӯҳӣ аз ҷумла Лахш боиси об шудани пиряхҳо гардида, дар ин рӯзҳо хавфи ба амал омадани офатҳои табиӣ аз эҳтимол дур нест. дар ин рӯзҳо омодагии бахши кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании ноҳияи Лахш оид ба пешгирии ҳодисаҳои ногаҳонӣ дар кадом сатҳ қарор дорад. Нуриддини Қурбон ва Баҳриддини Исмониддин аз ноҳияи Лахш гузориш медиҳанд. дар ҳама фасли сол ҳамаҷониба омода будани қувваву воситаҳои кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ шарт ва муҳим мебошад. бо мақсади пешгирӣ ва паст кардани хавфи офатҳои табиӣ аз ҷумла сел ва обхезӣ аз ҷониби бахши кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании ноҳияи Лахш тамриноти ситодӣ гузаронда шуд. дар тамринот ҳолати омодабошии ҳама қувваву воситаҳо аз ҷумла техникаҳои соҳавии бахши кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании ноҳияи Лахш нишон дода шуд. зимни санҷиши омодагии ҳайати роҳбарии мудофиаи гражданӣ таъкид шуд ки бо гарм шудани ҳаво дар ноҳияи Лахш хавфи ба амал омадани офатҳои табиӣ аз қабили сел ва обхезӣ вуҷуд дорад. бояд дар ин шабу рӯз техникаҳо ва ҳама қувваву воситаҳо дар ҳолати омодабош қарор дошта бошанд. баъди ҷамъ омадани ҳайати роҳбарӣ ва қувваву воситаҳо маҷлиси комиссияи оид ба ҳолатҳои фавқулода бо баррасии масъалаҳои муҳим ва рӯзмарра ташкил ва гузаронда шуда, баҳри бартараф намудани камудиҳо дар ҳолати омодагӣ қарор додани қувваву воситаҳо ва дигар масъалаҳо аз тарафи сардори мудофиаи гражданӣ, раиси комиссияи ҳолатҳои фавқулодаи ноҳия дастуру супоришҳои муфид дода шуд. бояд таъкид намуд ки дар давоми 6 моҳи соли 2019 аз тарафи бахши кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании ноҳияи Лахш маротибаи сеюм аст ки чунин машқҳои омодагӣ гузаронида мешавад. он мавзеъҳое ки имрӯз кӯдакон наврасон обозӣ мекунанд, ҳарорати оби кӯлҳо ва ҷойҳои оббозӣ аз 15 дараҷа хунукӣ зиёдтар мебошад ва аз ин тараф гармии ҳарорати ҳаво аз 40 дараҷа зиёд аст ки бадани инсонам ҳарораташ аз 40 дараҷа зиёд аст ва вақте ки дар оби хунук обозӣ мекунанд як бора маҳкамшавӣ ё ки сахтшавии мушакҳо ба назар мерасад ва ин боиси ғарқшавии аҳолӣ мегардад. Нуриддини Қурбон, Баҳриддини Исмониддин, Неққадами Нуралӣ аз ноҳияи Лахш барои барномаи ахбор.
از 5 تا 20 ایول سال 2019 در آسایشگاه شاهین شهر گلستان گروه کلون نورسان از شهر و ناحیه‌های مملکت به استراحت و مشغولیت‌های مفید جلب کرده شدند. از طرف امپریای دانش در همکاری با وزارت معارف و علم محفل‌های اریتمتیک ذهنی، آموزش زبان‌های روسی و انگلیسی با جلب کودکان و نورسان گذرانیده غالبان المپیاد یونسکو 2019 معین گردیدند. گزارش محمود احمدزاده و دلشاد یوسفی. از طرف آموزگاران و مربیان امپیر دانش در یک جایگاه با وزارت معارف و علم جمهوری بهر افزون نمودن دانش، سنجش مهارت، رغبت کودکان به کسب‌ها، وسیع نمودن قابلیت ذهنی و فکرانی، طرز معاشرت در رفت استراحت بین استراحت کنندگان که از منطقه‌های جمهوری جلب گردیدند، یک چند محفل و چهاربینی‌های آموزشی و عقلانی گذرانیده شد. محفل‌های اریتمتیک ذهنی، آموزش زبان‌های روسی و انگلیسی، یک چند نامگوی محفل‌های هنرمندی که از طرف آموزگاران و مربی‌ها موافق به ذوق و انتخاب استراحت کنندگان گذرانیده شد، برای نورسان شوق‌آور بود. Мы в этом лагере изучали английский язык, изучали психологию. برای من استراحت امساله با اشتراک در المپیاد محفل‌های ذهنی، هنرمندی و اختراع‌کاری خوب گذشت. بسیار چیزها را آموختم و آن درس‌های آموزش زبان‌های خارجی که در مؤسسه ما گذشته بودیم از نو تکرار کردم. کوشش می‌کنم که بهتر تیاری دیده در آینده در المپیادهای بین‌المللی از فن متماتیک شرکت نمایم. در این محفل و مشغولیت‌های ذهنی و المپیاد ملی جام یونسکو 2019 120 نفر کودکان و نورسان از شهر و ناحیه‌های جمهوری اشتراک کرده باید به طرز حل مسائل اریتمتیکی آموزش گرفتند. در اساس لغت و محصول آموزش در مؤسسه‌های تعلیمی از زبان‌های روسی و انگلیسی در این مشغولیت‌های تشکیل گردیده بین هم معاشرت نموده تأثیرات خویش عاید به کارهای هنرمندی را در کارهای ایجادی، رسم و آفریده‌های خویش نشان دادند. به گفته آموزگاران و والدین خوانندگان، برگزاری چنین محفل و آزمون‌ها از وسیله‌های زیاد کردن میل و رغبت خوانندگان به آموزش است. در این 2 هفته اینها هم مентальная арифметика, робототехника бо оизи психологический тренингҳое ки нағз гузашт инҷо забони англисӣ омӯхтанд. Тамоми программае ки дар муддати 2 ҳафта гузаронида шуд бениҳоят хуб гузашт ки фарзандони мо бо он муддат ки мо ҳам дар ин ҷо иштирок карда будем дар дарсҳошон дар мусобиқое ки дар ин ҷо гузашт мо бениҳоят хурсанд шудем. Аз он ҷумла фарзандони мо тобистони худро бениҳоят дар ин 2 ҳафта нағз гузаронданд. даври ҷанббастии олимпиадаи ҷоми миллии юнеско 2019 ки дар макони баргузории чорабиниҳои фарҳангии осоишгоҳи шоҳин доир гардид, гурӯҳи калони истироҳаткунандагон, ширкаткунандагони олимпиадаи маҳфилҳои зеҳнӣ ва волидайни наврасон ширкат варзиданд. و غالبان المپیاد ملی جام یونسکو 2019 و اشتراکچیان فعال محفل‌های اریتمتیک ذهنی، زبان‌های روسی و انگلیسی، کارهای هنرمندی، اختراع‌کاری، روبوتوتکنیک، شهادتنامه، افتخارنامه و جام ملی یونسکو 2019 سپاریده شد. سهمی دانشکده تربیت جسمانی تاجیکستان به نام سید مومین رحیموف در آموزش نمودن ورزشکاران موفق تاجیک نظررس است. گزارش خبرنگاران ما در همین موضوع تهیه شده است. در دانشکده 9 کافدرای ورزشی فعالیت می‌نماید که در آنها از روی 26 اختصاص ورزشی دانشجویان تعلیم و تمرین می‌نمایند. نزدیک 300 نفر تعلیم گیرندگان شامل دسته‌های منتخب تاجیکستان بوده برای صفاتاً بهتر نمودن جریان تعلیم و تربیت متخصصان جوان و ورزیده سعی و تلاش خواهیم ورزید. ابراز نمود رکتور دانشکده. در همایش دایر نخستین جام پیشوای ملت اوید به شما تاکید رفته از اشتراک دانشجویان دانشکده معلومات داده شد. وابسته به این موضوع گفته شد که با دستگیری روبر دانشکده 3 نفر دانشجو و 1 مربی به مسابقه بین المللی از نمود شاهمود به جمهوری قرقیزستان سفربر کرده شدند که 2 نفر آنها جایزه‌دار مسابقات گردیدند. تاکید رفت که این گونه روند تعلیم بود که امروز میتوان از دستاورد قهرمان‌های المپی و جهان دلشاد نظرов، زبونیسا رستمov و موزونه چوری و بیروز خوجازاده، خوشقدم خسروف و دیگران یادآور شد. دانشکده با 12 دانشگاه و اکادمی‌های ورزشی خارج کشور، فدراسی‌های ورزشی روابط ناگسستنی داشته، همزمان با آن نه کمتر از 40 مکاتب عالی کسبی کشور همکاری دارد که با مقصد سطح و صفت خوب تعلیم بارها همایش‌ها گذرانده شدند. در کورس‌های تکمیل اختصاص تمام متخصصان شهر و ناحیه‌های کشور امکان می‌یابند مهارت خویش را تکمیل دهند. همزمان از 15 تا 25 سپتامبر سال جاری نیز جلب عالمان اوکراین به خاطر مستحکم نمودن تجربه نمایندگان تاجیک در نظر است. ذکر گردید که کتاب و برنامه‌های تازه تعلیمی از دیگر زبان‌ها با زبان دولتی ترجمه شدند. کتاب‌های 2 گیمناستیکا، پسیکولوژی ورزش، فلسفه ورزش، شناوری
раҳбарии ченаки варзиш барномаи фаннии тарбияи ҷисмонӣ барои макотиби олӣ инчунин луғатҳои соҳаҳои гуногуни тарбияи ҷисмонӣ бо теъдоди дастрас аз чоп баромаданд. Ҳамчунин соли ҷорӣ 4 рисолаи номзадӣ дар арафаи ҳимоя қарор доранд. бинандагони гиромӣ, нашри муфассали барномаи иттилоъоти ахбор ба анҷом расид. саломат бошед.